ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ин шабакаи голос мигранта мебошад. дӯстони азиз, имрӯз мо дар масъалаи поёнравии курси рубли русӣ ва болоравии курси доллар гап мезанем. дар ягон ҷой бо ҳузур нишаста лайк ва обунаро зер кунед. мо бошем сар мекунем. пеш аз оне ки ба мавзӯъҳо гузарем, биёед ба шумо як чизи муҳимро бигӯям. ҳар рӯз соати 11 аз метро Водни стадион таксиҳои Акаи Муҳиддин бачаҳоеро ки мехоҳанд ба Қазоқистон рафта биёянд, онҳоро бурда мебиёрад ва ман шуморо тавсия медиҳам ки агар шумо ҳам рафтанӣ бошед, ҳатман ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва шуморо ба нархи 5000 бурда мебиёранд, барои он ки шумо аз номи голос мигранта гап мезанед. агар гап назанед, шуморо 5500 рублатонро мегиранд. ҳатман ба ин рақамҳо занг занед. 1000 рубли русӣ бо сомони 152 сомон буд ва ин барои муҳоҷирон агарчи зур ҳам набошад хуб буд, яъне қаноатбахш буд, вале мутаассифона дар давоми 3 рӯз курси рубл то он дараҷа поин рафт, ки муҳоҷирон сару каловаашонро гум карданд. бинобар сабаби санксияҳои навбатии амрико нисбат ба Русия, ки ин навбат бизнесменҳои калони Русия ва компанияҳои онҳоро дар бар гирифт, якбора курси рубли русӣ ба замин зад. мо эксперти соҳаи экономика нестем, вале ба ҳар ҳол поёнравӣ ва болоравии рубл барои мо муҳоҷирон аҳамияти калон дорад ва хостем дар ин мавзӯъ ба бародарони муҳоҷирамон каме маълумот бидиҳем. хулоса, рӯзи 9 апрел якбора якчанд компанияҳои калони амрико бо ширкатҳои Русия ҳамкорияшонро қатъ карданд ва аз ин ширкатҳои Русия сахт зарар дид. яке аз онҳо ин Русал мебошад, яъне ширкати алюминии Русия, ки дар 3 рӯз аксияҳояш дар биржаи бозори ҷаҳонӣ то 50% поён рафт. амрико қариб 40% маҳсулоти ин ширкати алюминии Русияро барои мошинсозӣ, самолётбарорӣ ва дигар масъалаҳо харидорӣ мекард ва якчанд ширкати дигар низ мисли ин сахт зарар диданд. ҳатто ширкатҳое ки нисбаташон санксия эълон нашудааст, онҳо низ зарар диданд, чунки компанияҳои хориҷӣ фикр доранд, ки шояд Трамп нисбати боқимондааш ҳам санксия эълон мекунад ва барои ҳамин онҳо пешакӣ худро ба қавле страховка карда истодаанд, яъне ҳамкориро бо боқимонда ширкатҳои русӣ баҳс мекунанд ва аз дигар давлат маҳсулот мегиранд. дар биржаи ҷаҳонӣ аксионерҳо бошанд рублҳояшонро фурӯхта доллар харида истодаанд ва фикр мекунанд, ки рубл аз ин ҳам поинтар меравад. сабаби дигари поинравии рубли Русия ин баҳсҳои Амрико ва Русия дар масъалаи зарбаи кимиёвӣ бар сари мардуми оддии Сурия аз тарафи Башар Асад ва мавриди таҳдиди Амрико қарор гирифтани базаҳои ҳарбии Сурия мебошад. дӯстон, ин масъаларо зиёд кашол намедиҳем, мегузарем ба муҳоҷирон. дӯстони азиз, биёед бубинем, ки мо чӣ зарар дидем. ворид мешавем ба сомонаи Бонки Миллии Тоҷикистон ва мебинем, ки курс дар рӯзи 9 апрел чӣ хел буд ва дигар рӯзҳояш чӣ хел шуд ва ҳисоб мекунем, ки муҳоҷирон чӣ қадар зарар диданд. хуб дӯстони азиз, ин аст сомонаи Бонки Миллии Тоҷикистон ва барои фаҳмидани курс мо ба ана ин ҷо ворид мешавем ва аз ин ҷо интихоб мекунем рӯзи 9 апрелро, яъне то рӯзи 9 апрел курс ранг мисли ҳамешагӣ буд, муқаррарӣ буд. чӣ тавре ки дар ин ҷо мебинем, курси рубли русӣ 152 сомонӣ буд. дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳамаи курсҳои ҳамаи давлатҳо нисбат ба курси сомонӣ нишон дода шудааст ва сетои онҳо бошад бо хати кабуд нишон дода шудааст, яъне курси доллар, евро ва российский рубл. хоб, российский рубл каме поёнтар дар ҷои 28 қарор дорад. бубинед, ки дар рӯзи 9 апрел курси рубли русӣ 152 сомонӣ буд ва рӯзи 10-ро мебинем. хоб, рӯзи 10 курси рубли русӣ аз 152 якбора поин фаромад ба 146 омада расид. чӣ тавре ки мебинем, дар ин ҷо 146, яъне 6 сомон поин хамид.
ва мегузарем ба дигар рӯз, ашяни рӯзи 11-ро мебинем дӯстони азиз. рӯзи 11 бошад 141 сомонӣ шуд. Фарқият 11 сомон дар ду рӯз. ин хело зиёд аст. ва рӯзи 12 апрел бошад курси рубли русӣ нисбат ба сомонӣ хело поин рафт ва дар рӯзи 12 1000 рубли русӣ 136 сомониро ташкил мекунад, ки нисбат ба 152 сомонӣ 16 сомон фарқ мекунад. биёед дӯстони азиз, инро дар пеши худи шумо ҳисоб мекунам. хуб, 152 тарҳи 136 16 сомон. ин хело пули зиёд аст барои онҳое ки 15000 20000 рубл дар ҳамин се рӯз ба ватан равон кардан хело зиёд зарар диданд. масалан, як нафаре ки 30000 маош мегирад, биёед ҳисоб мекунем ки биёед ҳисоб мекунем ки масалан тарҳи 5000 пули квартираш, тарҳи 5000 дигар пули патенташ, тарҳи 5000 дигар пули хӯрданаш мемонад 15000. ва агар ин 15000 ба Тоҷикистон равон кунад, аз сари ҳар як 1000 сомааш 16 сомонӣ агар зарар бубинад, зарби 16 240 сомон дар давоми 2 рӯз, яъне дар давоми 3 рӯз ин ҳар як муҳоҷире ки чунин маблағ равон кардааст зарар дид. дӯстони азиз, биёед ҳисоб мекунем онҳое ки 20000 равон кардаанд. 20000 зарби 16 320 сомонӣ. 320 сомон ин пули хело калон аст. дар ин ҷо агар инро мо тақсими 2 кунем, 160 сомонӣ 2 халта орд мешавад. мо дар бораи 2 халта орд гап зада истодаем дӯстони азиз, ки дар давоми 3 рӯз ҳар як муҳоҷире ки ба Тоҷикистон пул равон кард чунин зарари калон диданд. хуб дӯстони азиз, ин буд як каме маълумот дар бораи курсе ки дар давоми 3 рӯз ба ин аҳвол гирифтор шуд. ва ҳастанд баъзе муҳоҷироне ки мехостанд ки доллар харида ба Тоҷикистон равон кунанд. Барои шумо ҳам як маълумот медиҳам ҳоло. масалан, биёед рублро мебинем ки бо доллар агар мо ҳисоб кунем чӣ хел мешавад. масалан, мебинем таърихи 7-ро 57.83. биёед 58 ҳисоб мекунем. 100 доллар агар мо харидан хоҳем дар Русия, барои мо 5800 рубл лозим буд. ин буд дар рӯзи 7-8 апрел. ва агар мо хоҳем ки ин шабурӯзҳо бихарем, 64, яъне 6400 рубл. тарҳи 6400 рубл. бубинед ки барои харидорӣ намудани 100 доллар дар давоми 3 рӯз мо 600 рубл зарар мебинем. агар нафароне ки бихоҳанд 1000 доллар бихаранд, онҳо ҳатман ки 6000 рубл нисбат ба 3 рӯзи пеш зиёдтар пардохт мекунанд. ин буд дӯстони азиз каме маълумот дар бораи курси рубл, курси доллар ва сомонӣ. барои шумо тавсия медиҳам Бонки Миллии Тоҷикистонро барои муайян намудани курси сомонӣ, агар шумо ба ватан пул равон кардан мехоҳед, метавонед ба ин ҷо даромада бубинед ки курс имрӯз чанд аст, рӯзи гузашта чанд буд. барои дарёфт намудани Бонки Миллии Тоҷикистон шумо метавонед дар Google ҳамагӣ бинависед ки бо англисӣ менависем ки NBT. интерро пахш мекунем, ё ин ки телефон бошад поискро пахш мекунем ва мебарояд Национални банк Таҷикистан. ворид мешавем. дар ин ҷо каме поин рафта барои курс ана ин ҷоро зер мекунем. манам ин ҷоро каме сабр мекунем ва курс пайдо мешавад. барои интихоб намудани дигар рӯзҳо дар ин ҷо календар ҳаст. календарро зер карда рӯзҳои дилхоҳро интихоб мекунем. хуб дӯстони азиз, навори мо бо ҳамин ба охир мерасад. фаромӯш накунам ки ман аз чанд ҷойҳо хондам, дидам
вале дар ягон ҷо ягон эксперт пешгӯӣ карда наметавонад ки курси рубли русӣ дар рӯзҳои наздик ё поён меравад ё боло меравад, чунки ҳама дудила ҳастанд ва фикр карда истоданд ки шояд ки Трамп боз як санксияи дигар эълон кунад нисбат ба боқимонда ширкатҳои русӣ. Агар чунин кунад, курси рубли русӣ боз ҳам поинтар меравад ва агар чунин накунад, шояд баъзе роҳҳоеро биёбанду рубли русиро каме ҳам ки бошад барқарор кунанд. хуб дӯстони азиз, агар маълумотҳои мо барои шумо маъқул шуда бошад, ҳатман лайк гузоред, ин маълумоти моро ба дигарон падилица кунед, то ин ки дигарон низ бохабар бошанд ва ҳатман обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем барои шумо барори кор мехоҳем. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. хайр дӯстони азиз.